имрӯз дар абзор кам аз 5320 соли бароиши ин амуд модел аз 1976 то 2000 омад. Имрӯзанги кам азе ки мо абзор мекунем соли 1982 сол баромадагааст. Мошин 6 баллона ва тормозош барабан аст. ин топлива дизел бакаш 500 литр аст. Хуб дар бораи приводи шумо дакам маълумот мекунем. 4 баллони активиш кор мекунад, яке ди баллони пеш кор намекунад. Нехтаи заднин привод мешавад. Подвескаш рессорай, ино пешам рессорай. Мақсад дар ин мошине ки ина марка ҳозирай, охири мақсад чи нест. Чӣ мегам? Пружин ёки амортизатор нест. И рессорай. Хуб дар бораи гузоқадиём 26 мо маълумот мекунем. 8000 кг мебардорад, анихтараш 8 тонна. Хуб вазни худаш бе ягон бор, бе ягон чи 7200 кг мебошад. Хуб дар бораи моторш кам ташмода маълумот мекунем. Моторш 8 цилиндра, яъне ки 285 литр объёмаш, моторш 8 цилиндра ки боша, ранги мақсад бигем ки мошинои спортивния ку амад M5 F90, Ешка ва ғайраҳо мақсад гарчанде камазар мотор 8 цилиндра дорад, 10 қувваи асп дорад ва 635 кӯчашмамел дорад. Хуб коробкаш механик 5 скороста. Албатта салонш оҳанай ё кожа. Ёҳамта. Тахометр. Рулш абиша калонай. Ай мақсад абиши мошине ки амарзому мақсад мешинем саркор дорем ай калонай. Гиронш. Хай не поворотник. Дига дар рул чӣ надорад. Фар поворотник. Яиш USB. Там сол дашам хеле чи буда ина USB. Максимальный скорость дает 120 км в час. Даги леки дар асл 85 км в час мерава. Яиш тахометр то 4000 оборот дошта. Ага бо самуфер дора, якта дайҷа, я тага буда уҷа дора. Дита чи дора буда боло. Чӣ мегам? Хеле лампочка мегам ба забони тоҷики ёки ба забони русӣ лампочка. Галчки рӯшанӣ мекунад дар салона. Люк мегаем ку мошини ина марка люк дора. Ями люк дора. Ранги M5 F90 Ешка люк дора. И люк просто майдатар да назар ба чи. Наки ақиб шабор шумо нишон метавонам тамошо кунед. Дита шиша тага бо уҷа дора. Инҷа метавонад ки як нафар мақсад хов кина шафёқ душтоқа боша. Хов када метавонад ва салонда обши 3 нафар меғинҷанд. Хишру мақсад. Агар ягон вақт дар кор шавад метавонад ки 4-5 касан борт мебошад ки ақиб свободен да ҷо калон. Барои дидани чуни абзорҳо ҳатман дар канали ман подписаться кунед.